бораи ами бачҳое ки мехоҳанд биёянд дар Полша даставка кор кунанд и таксӣ кор кунанд. Чӣ бояд кард? 11 соат кор кардагем, дар дина 714 злоти, қариби $180 меша. $180 и такси да? Таксияи фақат. Бародаро бо пеши як бародари дига омадем дар Полша стройкада кор мекунад. Ай ам якда сухан мекунад. Худо дака чӣ хели омади Европа? И на старший брат приехал. Салам алейкум. На брат Омар. Салам алейкум бачо. Иншаллоҳ ҳозир мерем офис. Як видеочо мекунем. Одамое ки омадестиян Европа, Латвия, Литва мехоҳанд ки дар Полша такси бигарданд официална, чӣ хел легализоват шаванд, чӣ хел мақсад таксида буданд, чӣ хел права кунанд. Ҳамаи мера подробности мефаҳмем. Салом алейкум. Бародаро, видеоро максимална поддержка кунен. Кадоме ки тамошо мекунанд, бахилира айбайн барен я лайки бизанен, чтобы видео паҳн шавад, дига бародаро бинанд видеора, ягон информатсияи полезни бигиранд. Иншааллоҳ ки ёрдам мекунем тона барои омадан, дастгирӣ мекунем тона. Номрои WhatsApp мона мемонем. Ку далер гап зан, чӣ хелай кори такси? Дар бораи вақт, чанд вақт рафт ки шумо соҳиби ами виза шидем? Ассалому алейкум бародаро. Бародаро ин бародаре ки мебинед ҳозир дар бари ма ё роҳи давлабоишӣ хати омадагиам Венгрия. Ин бачҳое ки дар YouTube видеои маро тамошо мекарданд, ай Telegram ёфтанд мара, гап задем. Ин алҳамдулиллоҳ соҳиби виза шидам. ҳозир мо саволоро метавонем шунам. ҳозир дар Полша қарор дорем ё код 95 хони омадагиам Полша. ҳозир аз саволо ҳастае ки ҳамун саволро бисёр шумо метавонем бародаро. Шумо ҳозир ҳамун ответора ай ҳамео ҳозир мегирем иншааллоҳ. Солеҳ ку гап зан ку ҳамин чӣ хел, чӣ сабаб шид, чӣ хел шид ки шинос шидем, визата гирифти, чанд қа давом кард визагирӣ, чӣ хел шид? Ҳамин як камтарак дар ҳамин бора бисёр гап савол метиҳам. Баъд чанд қа расход карди, ҳозир иҷа омадӣ, чӣ процесси ҳамин хондану тайёрӣ дидан барои кор дар омадан рафтеса, ҳамин як камтарак мегуфтӣ? Салом алейкум бародаро. Ман рости гап худам шофирӣ кор мекардам Россияда. Баъд бисёр орзу мекардам, да, рости гап орзу мекардам ки Полша биём. Именно не Польша, именно Европа. Европа. Баъд YouTube кофтам дур омадам, баъд видеои худтонро дидам. Аввалдам рости гап боварӣ накардам ки ихе мисол омада мешавад ки бисёр машинико бисёр буданд да ҳамун вақт. Не баъд бо хоси худо навистам шумо чӣ кардем, гап задем. Баъд ҳаракат кардам да. Основно яъно желани одам ба гап да. Желанка дошта бошӣ, мисол бо худо ёрдамат мекунад да. Шукри худо вай кардем, приглашение рӯй кардан, навистем. Ман аввал худам занг задам вайда. Вақте контактошо додем шумо, ман занг задам. Чӣ кардам да? Ҳозир як савол да. Чанд қа пул расход кардӣ то ҳаминҷа омадана? То ҳаминҷа омадана расходе ки кардем общий билету общий расхода таи $3000 расход мешавад. $3000. $3000 и агар длинни курс код 95 то раҳпулию то ҳамаша то даводаву то ҳамаша где-то $3000 расход гиранд. Бародаро ҳозир код 95 гуфтесем, як хеле намефаҳмем. Код 95 и барои ҳамин шофирои фура дахл дорад. Шофири давлабоишӣ ки миёӣ, код 95 ҷа мехонӣ. Вай код 95 худаш дар бораи бор кашидан, дар бораи грузави фурра ҳай кардан дар Европа и специально як сертификат ай. Амура мехонӣ, амура метиҳанд. Ҳастаи длинни курс, ҳастаи коротки курс. Коротки курсаш кадоме ки то 2009 праваи B.C.ша гирифтагиай, вай коротки курс мехонад.
همون کد 95 هم میتونم کنم просто коротко شما میخونید به یک екзамен شما همون کد 95 تون میگیرید длинный курсش باشه کدام айда 1009 боло гирифтаги бетсеша длинный курс мешавад ягон 3 ҳафта як моҳ мехонем екзамен меспорем ва нархш дигар хонданшам дигар екзамен ай фирмае ки ҳозир бачаҳо омадагиан мақсад хондестиан кор мекунанд и длинный курсш 1150 евро хати хобгоҳш ҳамаш а короткий курсш як ҳафтае 500 евро мешавад ҳамаш хати а литва латвия ва ё дигар нархҳо доранд дар бораи вақт чанд вақт рафт ки шумо соҳиби ҳами виза шудем течение хато накунам як моҳ 10 рӯз ба уже визатон уже ман визама получат кардам ай ҳамон рӯзе ки мо кортона сар кардем уже як моҳ 20 рӯзам як хай где-то грубо 2 моҳ гузашт ки шумо визаотона гирифтем баъде ки виза гирифтем гуфтам ки тарафи фирма мисол чӣ мешавад баъде ки рухсат мешавад биёем мегӯяд баъд мехезем мерем ай чӣ гуфтан чӣ хела ина европа чӣ хела ина омадем алҳамдулилла доволнем доволнем шукри худо ако инҷо бо ойликош бо состар да чен چند سوم اویلیک میگیریم وزی اگر چی شود وعده داری ойликотона гуфтагиан ки чанд сими ойлик мегирен чӣ хела медонед шумо ойлико ҳамин ай 2100 евро боло то 2100 евро сар мешавад то 3000 евро агар бо мусоқати анақа ойлик дорад вақте ки ту кори худат ба нағз кор мекунӣ профессионалӣ значит ту нағз кор мекунӣ вақте ки желание дорӣ вақте ки хоҳиш дорӣ ҳама вақт нағз кор мекунӣ ба фикри ман да ози ҳами чӣ тавсия метиҳӣ бачаҳо дар мақсад ози меган дигар кор қати биёем кори мисол ягон корои стройкаву дигар коро қати худат ози ҳами даводав карди омадӣ ягон чӣ гуфтанӣ бачаҳода чӣ хел биёянд чӣ кор кунанд ба фикри ман ай ҳама роҳи осонш ҳама роҳи осон роҳи давнабошикӣ ба фикри ман чунки ҳам ойлики соз дорад ҳам вақти кам дорад ҳам вақти камро получат мекунед да виза ҳам мисол дигар корда мебиёд корое ки сиёҳа да мисол грузчики стройкаи коро ба фикри ман чи ада ҳам ойликуш паста ҳам процесси кораш долго кашовар бародаро як чӣ мегӯм ки ҳамин корое ки ҳастае ку ягон ферма бо мегӯм ба ферма ё ки грузчики ягон склад ягон корои стройкои подсобникӣ хеле бисёр мепурсем и хеле коргарда европа муҳтоҷ неста хеле одамода ё да кадр дар кора ё да профессионал дар кора шумо да бе ягон проблема приглашение мекунанд шумо даъват мекунанд шумо меоед бисёри ферма мепурсем ё ки ягон садовникӣ ё ки ягон корои дигар хеле корода муҳтоҷ неста европа ина шофири фура бием шуморо барои чӣ шофири фурада бе проблема приглашение роҳ мекунанд барои ки нуждатса дора намешавад бачаое ки мисол меомадагӣ ҳамон тавсия метиҳам ки ман ҳамон дар тоҷикистони дар россия ми хотя би 2 моҳ 3 моҳ ана 4 моҳ нашоти ҳамин давнабошикӣ меомадагӣ кор кунам мисол тип как экспедитор как мисол шогирда дастшон рост кунам стажировка кунам инҷа биёяд ва вай намешам да нами масъала шо нашод мисол нашод стажировка мебиёяд стажировкада 40 евро рӯзашта ойлик метавонам барои ҳамин мисол дастшон рост кунам биён уже одиночка мебиёянд биёяд одиночка сразу мебиёяд уже 70 евро ойлик шум 75 то 80 евро рӯзашта ойлик мегирам бо плюс бонус баъд ози рӯз то рӯз қиин шидеста ҳами омадан рӯз то рӯз қиин шидеста барои ҳавай бачаҳое ки уже русиро намедонанд намефаҳманд хонда наметонанд ҳарфҳои латинира хонда наметонанд намефаҳманд и дар бораи фура ягон гар маълумот надоранд наметонанд ҳал карда ози ҳаморо нагирифтестиям ози ҳаморо нагирифтестиям барои ҳавай тайёришона бинана тайёришона баъд ҳаракат кунанд мешавад зохирбои худат чӣ гуфтанӣ Салому алейкум ва рахматуллоҳ. Ман Зоҳир аз Абдурахмони Ҷомӣ ҳастам, IQ-Беш. Мо бародарон Фаррух шинос шудем. Дар канали ютубаш шинос шудем.
телеграммашда навистем ки мо мамхи мехоҳем ки ба ҳамин Европа бурем кор. Вай бародар мо гуфт ки роҳош ҳаста, хай дастгириё мекунем. Алҳамдулиллоҳ ба дастгириҳои ҳамин кас ина соҳиби виза шудем, бо омадем ба ҳамин Европа ҳам омадем, лекин то ҳозира дастгирӣ кардистад. Гуфтанем ҳастам ки бародаро биёен шумо ҳам мақсад ҳамин ранги ҳамин мовори шумо ҳам биёен ҳаракат кунам ногои кас метунам. метавонам. як қиссе моқеъ дар Тоҷикистон будем мегуфти ки ман мерам мешавам. боварӣ надошт ки мешавам. Ози ман визотам ку. барои боварӣ кардан гирифтем алҳамдулиллоҳ. Ози венҷаётон нагирифтем намузи? венҷаёмон акаҷа бирем агар иншоаллоҳ тайёр бародаро дар бораи двойное гражданство ман гуфта будам ку кадоме шаҳрвандии русиро дорад абрашатса кунем гуфта будам ҳастай ана ора буқабам хеле як буқаб. ина вакансия буд ина алҳамдулиллоҳ бачаҳо гирифтан визаошона. Ози бо як кас дигар ӯ дар базаи бо ҳастай бачаҳое ки супоридагиянд и фақат тарафи венгрияро дар назар дорем. Ози ҳамин вакансия маҳкам шудагия времена нагирифтесиян набор накардесиян бо шава ма телеграм каналымда эълон мекунам бо бошан ягон хоҳишмандо дастгирӣ мекунем. хайр ҳамин хел гуфтани ҳастам ки одамое ки ҳамин омаданӣ бошанд мақсад як тайёрӣ бинанд ҳамин камтарак маълумот гиранд дар бораи ҳамин ҷастон омаде бисёр тайёрӣ дидагӣ ҳастем уҷа фаҳмидем ки тайёрӣ диданда. хайр бародар ҳамун Тоҷикистон да ваҷдин кина намеша ёд бигирам. онам хеле гуфтан дар кое ки ху. ози бародаро мо давоми ҳамин видеода ози дар бораи Полшада чӣ хел легализоват кардан мумкин аст, чӣ хел дар картаи папита супоридан мумкин аст, такси бисёриё такси мепурсем мегӯянд чӣ хел мо бурем такси бигардем дастафка кор кунем. иншааллоҳ ози дар ин бора гап мезанем. ози ҳамҷа як бародарам мепурсем вай савол метем шумо ҳамин саволҳои ки шумо да метем ответоша мегирем. ман хидмат мефаҳмонтонам. ман худам ози дар Полшаем ҳамҷа як бародар фирмаи ҳам дастафка ҳама партнёрство дорам. ҳамаи чӣ дорам. шуморо метавонанд ки дар карта папита бисупоранд праватон кунам. правои полски кунанд шумода. шуморо метавонанд мошин тиян аренда кор кунем ба ҷои хоб хати таъмин кунам. ҳамаи корро метавонанд. худат ака чӣ хеле омади Европа? Ман Русия ме я пасре диққатим мукуд, амай айтошин туғри кард, страйти. куҷо омади? куҷо? Литва. Литва омадам ҳамуҷа. Хай я 5 моҳ кор кардем. Ана хай олико паста буд Русия. Бор чиш хорош матас соз будан қинабдана леки олик сез ки паста ки буд баном қара тарафи Полша омадем. ози Полшада чӣ кор мекунӣ? Ами арматурчики мази. дар ҳами стройка кор мекунӣ на? иҷа чӣ хеле оилик? Варшава кор кардем хай соз ами 34-35 бола ози. ака 34-35 ҳазор злот чанқа чӣ мешавад? чанқа доллар қати? евро қати короче ами ана 8 евро мешавад. соати кориш 8 евро. соати корӣ 8 евро? значит як моҳда чанқа меғалтонем примерно плюс минус Плюс минус ака ами ай 20 боло мешавад. ай 20,000 сомон боло ай 20,000 сомон боло тоза ғарзаи расходатон метавонем ки ҷамъ кунем. Ако иҷа ами ки ҷои кор мекунӣ ҷои худта метана фақат ами хурда вихадной дорӣ ака? вихадной дорем шанбе то обеда кор менем ана рӯзи якшанбе вихадной. ҳами Полша нигоҳ ка ака инам бачаҳо ози Литва меоянд ё ки Латвия меоянд метавонанд биёянд карти полскида биспоранд ҳам хеле корро ягон ҷода ҷумидан гиранд. мешавад ина мо ҳами Литвада омадем аввал намедонистем мақсад контакт надоштем ки хати бигӯем хай биромадем хай ба бачаҳоро ёфтем гал задем хай картада споридем жида дорем отпечатка споридем. хай саломат бошӣ брат. инаи бародармон салому алайкум ака. инаи бародар соҳиби фирма ака Искандар кӯяке худат сухан кард дар бораи ҳами бачаҳое ки мехоҳанд биёянд дар Полша дастафка кор кунанд и такси кор кунанд. чӣ бояд кард?
барои такси праваи польский кардам дар кор, праваи тоҷикӣ дар кора иҷа, подтверждение гаи дар кора, перевод польский, психика, медицинам хали документҳо дар кора. Касе ки меоям ҳамаша ёрдам мекунем, ҳамаша мекунем. Правошуна мекунем, полский мекунем, на? Правошуна мекунем, карта пошта подача мекунем. Медицина, психика, чи документ дар кора, ҳамаша ёрдам шумо. Нархоша мақсад ҳамаша баъд маслиҳат мекунем, на? Мақсад вақте ки права одам ҳастан, мисол роӣ мекунем, ҳамаша ачо маслиҳат мекунем. алоқа да буроян маслиҳат. Ира ҳам бачҳое да ки дар ҳами Европан ҳамода дахл дора, правильно? Шумо ҳозир мисол приглашение роӣ карда ягон каса ай Тоҷикистон оварда дар иҷа доставщик ё ки такси мисол трудоустроит карда наметонем, правильно? Визаи Польша наметавонем тоҷик. Мисол тоҷикода кам шанси гирифтан барои аввал шумо риск наметонем. 99% наметавонем. А так фирматон официальная, я? Фирма официальная, метавонам дар интернет бизанам, бинам номои фирмаро ҳамаша мемонем. Ина нигоҳ ки брат, я савол. Ина ин бачаҳо ҳастан дар ҳамаи Европа омадагиан далнабоишкӣ, намефурашонанд ки далнабоишкӣ кор кунанд ё ки стройка кор кунанд, мефурашонанд ки биён ҳамиҷа доставка да кор кунанд ё ки дар такси кор кунанд. Ина шумо да бояд алоқа да буранд занг зананд, шумо мегирен ва ё да карта папита да меспорен, карта да меспорен, сразу ҷои хов таъмин мекунен, право да меспорен шуна, мошин метен шуна, хитон мошин дорем, мошин метен шуна. Ҳаста ҳама ҷои хов ҳаста, ҳама чихел таъмин шо мекунем. Мора занг зананд, номероа мемонем, сайтоа мемонем. Иншаалло. Чӣ хелай кори такси доставка? Чӣ хелай? Як моҳда чанд сум кор мекунам? Кори такси агар ҳар рӯз бирояд 10 соат боло кор кунем, 400-500 злот боло мезанем. Доллар хати чӣ хелай? Доллар хати 120-120. Да апликатсия Ами нишонтем. ҳа? Апликатсияда нишонтем. Ҳо мешава, нишонте мешава. Хубша апликатсияда нишон метем. Ина нигоҳ кунед. Бачаҳо мақсад чӣ хеле кор мекунанд? Я мисол медроем. Ина. Мисол Дина. Ина Динангинай. 11 соат кор кардагем, да Дина 714 злоти, қариб $180 меша. $180. И такси да? Таксияи фақат. Мисол рӯзи шанбе, иш мисол 569 соат кор кардагем. Мисол чанд ин мешава қариб $140. Иш мешава $125. Хай далши бо рӯзои бутни камтар чизо камтара кай. Я мисол уже 2700 чанд ҳаст, қариб $700. $700 дар чанд рӯз? Дар 6 рӯз. Ай ҳами чанд қа расход доранд? Об груба як ҳафтада чанд қа расход доранд? Грубо говоря, я $350, $350-400 злот фақат расходи бензина. 500 дига мошин, 150-170 дига пули апликатсияи фирма. И чанд қа доллар меша? Оли бачаҳо дар дига давлата кор мекунанд, намедонанд злота. Доллар хатия $250-270 Расход доранд, я на? ҳафтада расход дорем. Короче, груба дар як моҳ чанд сум метавонанд кор кунанд? Хушрӯ кор кунанд, да? Агар ҳар рӯз кор кунӣ 10 соати боло, 2000 евро боло кор мекунӣ. 2000 евро боло кор мекунӣ, а? Боло кор мекунӣ. То 2,5-3,000 еврорам кор мекунанд бачаҳо, а? Ман фаҳмида будам, да? Ман хидматам нибетон нишон 4000, 5000. И фақат Тоҷикистонда мешавад. Тоҷикистон, да? Хай намехе бачаҳо. Хай намехе бачаҳо, қати ҳама қати ҳамиҷа гап чап. Даро пеш як бародари дига омадем дар Полша стройкада кор мекунад, ай ҳам якда сухан мекунад иншолло. Ку бародар гап зан, худат венжаи куҷора доштӣ, ҳозир чӣ кор кардасти? Ман акаҷон венжаи венгерский гирифтаги будам. Як бор омадам, корбор нашада рафтам. Ами акада подписатсия будем, як чанд қа пеш дар каналами ака. Хай нашуд, корбор рафтам, занг задам, ман холисанило корбора туғри кард, пайрдем омадем, мана кор кадесин. Оли картада споридагӣ? Оли карта споридам, печат гирифтем. Иншалло. Чӣ хелай ойлико, чӣ хелай брат? Ойлико шукри худо Соза, ё? Полшада кор стройка. Я мода мешам, чанд қай дар риск бошам, хамеги. Созай. Гап нест, хай алони габон.
иншолло бо хабар мегирем. To'g'ri kat, xomsalo. Айҷо бачаҳои тоҷикан алҳамдулилло. Гап нестай раҳмат. Хуб. Майли хая, Умарбой. Алло нигаҳбон шавата. Майли хуб. Майли.